мардумро ба ду гурӯҳ тақсим накунед ки яке тарафдори ину дигаре тарафдори ӯ. ҳар чӣ ки набошад абдурозиқ фарзанди диёр аст. чун мегӯяд туф кунӣ болои сари худ. мо барои васл кардан омадем, на барои фасл кардан омадем. Бардаҳо салому алайкум. Ҳама навиштаанд ки Абдуда ответте, ака ответте. Бародаро, ман дига ягон хел видео намекунам. Вақте ки ҳамин видеоро карда будам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиз намедонам. ҳамун чизҳо қатъӣ ман меистам, барои ки ӯ чизҳо дар кор нестанд. Ӯ чизҳо байни ман ва Абду буд ва ягон кас видеош дад накуна. ҳамун видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чида даба вида ки ҳаматон дар раҳмат ки мара правил нафаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. пешравита мехоҳем. салому алайкум бародарои азиз. ҳазор раҳмати калон барои поддержкатон, барои гапҳои нағз нефтанатон, барои дастгиритон.